салом алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Мошин ТЖ. дар ин видео шумо нархҳои мошинҳоро аз мошинбозори шаҳри Бохтар фаҳмида метавонед ва ҳамчунин рақамҳои соҳибҳои мошин дар видео ҳаст, ба онҳо занг зада бо савдо низ карда метавонед. барои реклама ва ҳамкорӣ ба рақамҳои дар болои экран буда муроҷиат намоед. Opel Duty соли бароришиш 1996. Объеми моториш чанд аст? 1.616 объеми моториш. Ача. Документош чанд хайра? Документош то сентябра темнит кадаги. Коробкаш механик. Газ бензин? Газ бензин, кондиционер кор мекунад. Газ бензин, кондиционерш кор мекунад. Нархш чанд хай? Нархш 30,000 сомон. Я номерои телефон медодед ака? 93 508 81 Opel Caravan соли бароришиш 2000. сӯзишвориш газу бензин. як сол ҷа дора фтин ака? як сол ҷа дора, кондиционерш ҳам кор мекунад. یا نرخش چند بودین اکا؟ نرخش 32,000 сомон бо савдо мешавад. номерои телефон медодин ака? 883 88 00 81. Opel Sedan соли бароришиш 1993. пробегиш объеми моториш 1.6 ака? 1.6. объеми моториш 1.6. ира документош чанд хака? 3 моҳи дига документош мондагӣ. газ бензин? бензини холӣ. нархша чанд тафсин ака? нарх 20,000 бо савдо мешавад. ягон номерои телефони даркорӣ медодин ака? 935 31 33 93. Hyundai Sonata соли бароришиш 2007.
объёми моторша чанд гуфтед ака? Объем 2,4. объёми моторш 2,4. ҳуҷҷатош чанд қабл мондагар? ҳуҷҷатош не ки тамом шудагар бародар. ҳуҷҷатош тамом шудагар. кам музикаро пас накардем. Электропакет. Кондиционерш кор мекунад? О, кандик кор мекунад. Кондиционерш кор мекунад, коробкаш автоматик. Ама қойдави. Газ бензин? Газ бензин. Газ бензин. Нақша чанд та гуфтем? 45. нахш 45000 сомон. Я номерои даркорӣ меден ака? 901 400 92 номерои телефон. Наша ситрамасия кам наис тако. Opel Sedan. соли баришаш 1997. Бензин холӣ. объёми мотораш 1.6 простой. сӯзишвориш бензини холӣ. документош чанд вақт монда яка? 10 моҳи дига документ дора. Бензин холӣ. бензини холӣ. электропакет. пробегаш 274000. коробкаш механик. нақша чанд та гуфти яка? чанд та гуфти моно? нахш 31000 бо савдо мешавад. Я номерои телефони дар кор мебуди яка? 31. о 915 78 19 11. дайвон некси. соли бариш 96 гуфтем ака? 1996. объёми мотораш 1.6 простой. не салонаш. тоҷик. Тоҷики? о газ бензин ака? гази бензин. нақша чанд та гуфтем? нақш 10000 сом бо савдо мешавад. я номерои телефони дидин ака? 919 74 71 41. аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу ривоят аст ки гуфт: паёмбари худо салаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: то вақте ки сарвати шумо зиёд нагардад, қиёмат барпо намешавад ва мол ва дороӣ то ҷое зиёд мегардад ки соҳиби мол барои пайдо кардани шахсе ки закоти молашро қабул намояд ба ҳар тараф мегардад ва чун закоти молашро ба касе тақдим намояд, он шахс мегӯяд: маро ба моли ту ҳоҷате нест. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. дар канали ҳамватан тж хонаҳои фурӯшӣ мешавад. дар оин обуна шавен ва дар канали мошин тж бошад мошин бозор аз шаҳри душанбе ва аз шаҳри бохтар мешавад. дар канали паём тв мошин бозор аз ноҳияи восе деҳаи ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.